ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Агар ба шумо ё ба шиносои шумо гузаштани граница дар кор бошад, пас мо ба шумо дӯстони худро тавсия медиҳем, ки аллакай тӯли чанд сол мешавад, ки дар хизмати мардуманд ва дар ин соҳа таҷрибаи калон доранд. Шуморо шофёрҳои таҷрибадор бо мошинҳои комфортни ба роҳат ба граница бурда меоранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг занед ва бо ҳамроҳи ин дӯстони мо граница гузаред. Ин бародарони мо ҳамарӯза дар хизмати ҳамватанонанд. Чемпиони пешинаи UFC Камару Усман оиди ғалабаи Ҷастин Гейҷи ва оиди карьераи ӯ фикрҳои худро баён кард. Биёед суханҳои Усманро гӯш мекунем. ҳозир ман риск карда ин чизро мегӯм. Ҷастин Гейҷи аз ҳама ҷангвари унвондори вазни сабук дар таърихи UFC аст. Бале, ӯ ҳатто Ҳабибро дар ин чиз мегузарад. Ман гуфтанӣ нестам, ки ӯ беҳтарин ҷангвари вазни сабук дар ҳама замон аст. Гуфтанӣ нестам, ки ӯ аз ҳама зиёд ғалаба дорад. Ман оиди ин чиз гап зада наистодаам. Ман дар назар дорам, ки вақте ки Ҷастин Гейҷи ба UFC омад, ӯ аллакай дар дигар ташкилот чемпион буд ва камарбанди худро чанд маротиба ҳимоя карда бо рекорди 17-0 ба UFC шомил шуд. қариб дар ҳама муҳорибаҳои худ ӯ соҳиби бонус шудааст. Ба ғайр аз ин, ӯ аввалин ҷангвар дар таърихи UFC шуд, ки 2 маротиба камарбанди муваққатиро соҳиб шудааст. Ин аллакай 2 камарбанди гуногун аст. Боз илова бар ин, ӯ соҳиби камарбанди BMF шуд ва акнун соҳиби камарбанди чемпионӣ. Ана барои чӣ ман ӯро аз ҳама ҷангвари унвондори вазни сабук дар таърихи UFC мешуморам, гуфтааст Усман. Ва дӯстон, дар ҳақиқат Ҷастин Гейҷи ягона ҷангваре ҳаст, ки ҳамаи камарбандҳои UFC-ро соҳиб шудааст. Камарбанди муваққатӣ, камарбанди BMF, камарбанди чемпионӣ ва боз камарбанди махсуси UFC кохи сафед. Ва бинед, ки баъди ҷанг бо Гейҷи чеҳраи рақибони ӯ чӣ гуна мешаванд. Ана худи Ҷастин Гейҷи бошад эълон карда гуфт, ки эҳтимолан имсол дигар муҳориба намегузаронад. Ман имсол аллакай 2 муҳориба гузарондум ва ман на ҳама вақт чунин корро мекунам. Аз ҳамин сабаб эҳтимолан ман имсол дигар муҳориба намегузаронам, махсусан баъди он чизҳое, ки ман паси сар кардам. Дар муҳориба зидди Топурия ман хеле бо интизомона ҷангидам. Аз рӯи нақша кор карда муҳорибаи беҳтарин нишон додам, ки ӯ чунин муҳорибаро интизор набуд. Ман доимо ба муҳорибаҳо бе ягон интизорӣ мебарам. Медонам, ки дар вақти муҳориба ҳама кора шуданаш мумкин аст. Аз ҳамин сабаб дар вақти муҳориба маро ягон чиз ҳайрон намекунад. ӯ бошад бо дигар фикру ақида баромад. Ман пеш аз ин муҳориба ӯро огоҳ карда будам. Ман гуфта будам, ки ин қадар худбовар нашав, чунки вақте ки мо ба дуюм, ба сеюм раунд мебароем, ту худро дар дузах ҳис мекунӣ ва маҳз ҳамин кор бо ӯ рух дод, гуфтааст Гейҷи. Чӣ гуна ки фаҳмидем дӯстон, чемпиони нави вазни сабук UFC Ҷастин Гейҷи соли 2026 ба муҳорибаҳо баргаштанӣ нест. мураббии Ислам Махачев Хавьер Мендес гуфт, ки барои муҳориба зидди Конор Макгрегор омодаанд ва чунин муҳорибаро қабул мекунанд. Рости гапро мегӯм, дар вазни нимёна барои Ислам довталабон зиёданд ва барои мо Топурия дар кор нест, то ин ки Ислам ба сатҳи нав барояд. Ки медонад, шояд Макгрегор рӯзи 12 июл баромада ғолиб мешавад ва шояд ки зидди мо ҷангидан мехоҳад. Агар ӯ чунин муҳорибаро хоҳад, пас мо омодаем. Барои ҳамин, агар ки ӯ ғолиб шавад, лекин шахсан ман намехоҳам, ки ӯ ғолиб шавад. Аммо агар ӯ пирӯз шавад ва агар ки зидди мо ҷангидан хоҳад, пас мо оиди ин муҳориба гуфтугӯ гузаронида метавонем. Ин муҳорибаи хеле калон мешавад. Агар ки Конор дар муҳориба зидди Макс ғолиб шавад, ба фикри ман муҳориба зидди Конор аз муҳориба зидди Топурия дида калонтар мешавад. Агар чунин муҳориба баргузор гардад, аз ҳама муҳорибаи калон дар таърихи UFC шуда метавонад. Рости гап, Конор ба ин варзиш чизҳои хеле зиёд меорад ва агар ки ман муҳорибаро интихоб мекардам, пас муҳориба зидди Конор дар ҷои аввал мебуд, гуфтааст Мендес. Ва дӯстон, хотиррасон мекунам, ки худи Конор Макгрегор чанд рӯз пеш гуфт, ки чунин муҳориба барои ӯ шавқовар аст ва бо Махачев онҳо таърих доранд. Лекин бояд қайд кард, ки барои муҳорибаи Махачев ва Конорро ташкил кардан, дар аввал Макгрегор бояд ки рӯзи 12 июл дар турнири UFC 329 дар муҳориба зидди Макс Холлоуэй пирӯз шавад. Баъдан Махачев рӯзи 16 август дар турнири UFC 330 дар муҳориба зидди Гери пирӯз шавад. Ана ҳамон вақт UFC метавонанд, ки муҳорибаи онҳоро ташкил кунанд. Илова бар ин, муҳорибаи Конор зидди Холлоуэй дар вазни 77 килограмм мегузарад, ки дар ин вазн Ислам чемпион аст ва муҳорибаи ӯ зидди Гери низ дар вазни 77 килограмм мегузарад. худи шумо дӯстон, муҳорибаи Ислам Махачев зидди Конор Макгрегорро дидан мехостед ё не? Фикрҳои худро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.